салом тамошобинони азиз, хушомадед ба канали мо. имрӯз мехоҳам ба шумо намин канали Таҷиаминкара пешниҳод кунам, тавсия кунам, зеро дар ин канал бисёр абзорҳои хуб аз бозори садовод ва аз дигар мағозаҳо пешниҳоди шумо мегардад. инчунин влогҳои хонагӣ доранд ки соҳиби канал гӯем аминкаи хурдакак мебошад. бисёр влогҳои шавқовар доранд, пухтупазҳои нағз доранд. марҳамат гузаред ва чӣ хеле медонед мо ҳам куртаҳоро ҳамроҳи анамин духтарак мефурӯшем, ҳамкорӣ дорем. марҳамат, силкаи ба ҳамин канала ман мемонам. гузашта аз номи мо салом гӯед. тамошобинони азиз, оғози видеои мо аз корвон сар шид ва дариҷа намин дастпродажаи 30 сомона будаи попшиё ҳар намуда. ман хостам ба шумо нишон диҳам. на марҳамат бинед чӣ қадар туфлию басаношкао шлёпка чӣ қадаре ки дар инҷа шумо дар инҷа дида истодаед, ҳамино ҳамаш 30 сомонӣ распродажа шидай. и ҷош дӯстони азиз баъзеҳо медонам ки мепурсанд. дар якум дарвозаи корвон якум ряд тарафи оптови тарафи пажаркада қарор дорад. марҳамат, касое ки хоҳишманд ҳастанд омада бинанд. дар баъзе анами ҷойҳо ҳамхе распродажаи туфлиҳо гузашта истодааст. мисол шумо шлёпки хариданӣ, туфли ё ин ки ягон чизи дигар бинед. бори дигар манам нишон метавонам пурратар. и саршавии ами рядда чиай ҷои куртафурӯшҳояй набинед, ами якум ряди ами бозорай, якум дарвоза тарафи пажарка. шояд ки касое ки омадан аз анами тарафҳо мешиносанд ва намин ҷора меёбанд. инҷа куртои арӯсияй ва баъди анамин куртои арӯсӣ ҷои распродажаи анамин попшиё. дӯстони азиз, ман мехоҳам ба шумо намин намуд халатои бамбукира нишон диҳам ва нархошона гап занам. ино ҳамаш истеҳсоли ӯзбекистонанд. халато дӯстони азиз то размерои 52 ҳастай. кати ваёшонанд, кати брукошонанд. брукошон ваяй примои чӣ хеле меган ростакай бе манжетай. на марҳамат тамошо кунед. нархҳои ё тамошобинони азиз 170 сомонай. шояд ки баъд аз анамин чӣ хеле меган сезон сар шидан бисёртар шава интихоб дар бозор ва арзонтар шаванд ин халато. ана ин намудош боша 190 сомониян. инош бо камакак дигартаранд. бамбук иш бори бишкекай. на марҳамат яманам хе поёни ваиш почаш брукша примояй, яъне бе манжетай. ё размерои то 48 дора. анавай кабуто ай замокдорои поён боша. набине ранги курта поча духтагиай халату почаш ҳастай. ино анамихе чӣ хеле гуфтам 170 сомонӣ. бамбукай материалошон вилюрай бамбукай анам хелеян материалошон. баъд амхе оро дода шидагиай чӣ хеле ки нав ёдовар шидам. ози мода ки чиай мисол бозор нимуш махкамай ҷое ки оптови будан ами халату куртора уҷора ози аз сар сохтастиян корвона. касое ки намедона ҳафтум дарвоза тарафи элегант ҷои оптову анамин куртаву халату ами чизо буд. ози ки уҷара маҳкам кардагиян муваққатан уҷада ози бозори хел чигум замонавӣ сохтастиян. ҳам бисёр янами оптавикора намиёвӣ. ози боша ма аз раҳи сын аз тарафи якум дарвоза тарафи пажарка дуюм ряд ами ҷора ами дукона ёфтуму ба навор гирифтаистам. марҳамат, нархошон ҳами хел будай. шояд ки аз инда арзонтарам боша, вале ози ман намедонам. тамошобинони азиз, ман ҳамихе тақрибан шумода нишон додистам ҷое ки ёфтум. на марҳамат бинед, ӯ халати ҷинсе ки буд вай турки буд 450 сомон будай. анаи тарафда бо курто ҳастай. куртоошон бошад ҳами хелай нархошон 170-180 сомон будай. ҷада комбахт ҳастай, наи вилюр ҳастай. иноям дӯстони азиз истеҳсоли ӯзбекистонанд. ва як чизи дигарам мегӯям ман шумода тамошобинони азиз ки ҳозир бори туркӣ камтаракай, барое ки бори туркӣ надромадестай раҳ маҳкамай. шояд ки рӯзои наздик бо анамин борои нав биёяд, борои туркӣ. вале ҳозир чанд намин нуқтаҳои савдора ман пурсон шидам. гуфтан анамин молҳои туркимон фақат аз
порсола мондагиҳора айни замон мо фурӯхта истодаем. марҳамат бинед, аз Узбекистон, аз Бишкек, мисол аз Қирғизистон борошон омадаистай. ина киртабруко астай ҳар намуда. инчунин айнаиҷада хе безрукавка буда ина 120 сомон гуфтан. ям Узбекистонай жилетка ранги сирх. тамошобинони азиз, ман мехоҳам ба шумо намин намуд ламиражора нишон тиям. ино резинка баринан, вилури резинкаги баринан, вале хе блеск дора, махсус блески хушрӯ дора, ламираж меган. нигиношам тозаи хушрӯ 150 сомонӣ. либосаш аз ҳисобе ки и нигиношон тозая, баъд гулошон гулои чихеле меган навинкаи хушрӯ. касое ки мехоҳанд либоси ҳамин 150 сомонӣ. марҳамат тамошо кунед тамошобинони азиз ва баъдан омада интихоб кунед. ино дар корвон 1-12 тарафи пажарка дар 2-3 рядода ҳам хеле чизо фурӯхта мешава. ҳамин намуд материало оз яки мода камака гармтаракай ва оҳиста оҳиста худо хоҳа чӣ мешава. сезони ҳами ки медроя мода тоҷикистон хеле медонед, ози камака гармтаракай ҳами ки мавсимуш дромад, баъд интихоби ҳамино беҳад зиёд меша. айни замон боша нархошон ҳами хеле. ана ин паплинай, паплинои нигиношон бисёри дизайнерски бо меган инора хеле зиёда. и 170 сомонашай. рости ози паплинода бисёр хато кардан мумкинай, барое ки баъзан паплинои вая паплинои на он қадар сифаташ хуба, нигинои хеле зиёд зада, мисол оро дода ҳамчун дизайнерски мефурӯшанд ва хато кардан мумкинай. ина марҳамат бинед. анаиҷада бенигин, ламиражои бенигин 100 сомонӣ. бенигин кадоме ки мехоҳа, ана марҳамат омада бенигиноша харидорӣ куна. ёш паплинан нигиндор 120 сомонӣ. се ранг дошта ина. ина бинедакам бо аз ана ино ҳастай. иноям ҳам хел вайш сангш бисёрай дизайнерскиай. и 175 сомонӣ намудаш. гулш бо ранги гули джинсай, рангш ранги ами вай джинсай, барои мо камака қиматтаракай. марҳамат. хоҳишмандо метавонед ки бозор омада, касоне ки дар тоҷикистон ҳастед, омада мустақилона харидорӣ кунед ва баъдан нархи навоша фаҳмед. шояд ки арзонтар ёбед. шумо бо гап мезанам, бори дигар такрор мекунам тамошобинони азиз ки бозор ҳар хелай нархи наво. шояд ки шумо аз куҷои арзонтар ёбед ҳамин матоъҳоро, шояд ки қиматтарак. барои аввай кори ман фақат ҳамин видеоро шумода пешниҳод карданае ки то ин ки шумо тақрибан нархҳои ҳаминора донед ва ҳамин ҳисобу китоби худтона гиред. тамошобинони азиз, фақат ҳамин қадар мо мақсад дорем. фақат ҳамин қадар мо мақсад дорем. дӯстони азиз, инаям рангош ҳархелая. инорам сангошона зиёд задагиян, вале ино чӣ нестан. чӣ хеле ки мегӯям доинг ба фикрам нестан. ино инамуд бамбукҳои ҳархела ҳаст. тамошобинони азиз, иноям нархошон ҳархелая. 150 сомай, 180 сомай, 140 сомонаяй. марҳамат тамошо кунед. янам паплиное ки будҳозӣ нишон додам 170, 175 сом. доингошай ки дизайнерски сангчоо кати оро додагиян. ози шава дӯстони азиз, ман шумода бо инчунин мехоҳам нархи навои комбахтора нишон диҳам ва баъдан нархошона гап занам. касое ки хоҳишманд ҳастад то охира тамошо кунед ва худо хоҳад нархҳои анамин комбахту
дигароро мефаҳмед. ана иҷа тамошобинони азиз, аднатоннои ламиражои комбахтӣ нархҳои ино 160 сомонӣ будай. Ино резинка нестанд, комбахтиянд. бинед, аднатони комбахтӣ. аз сабабе ки камака галакай салқинтар шидагиай, дигар ҷода хунуктар шидагиай, дигар мисол Русияда. барои ҳавай ман имрӯз кӯшиш кардам ки ба шумо камакак материалҳои янами матоъҳои ғафстарака нишон диҳам, ки муносиб ба дигар мавсими дигар давлатҳо мутобиқ боша. марҳамат бинед, инами 3 метраш 160-170. инчунин ана иҷада вай астай комбахтҳо ҳастанд. ин комбахтҳоро чӣ гум встреча комбахт меган, ира чӣ меган, комбахти резинкагиян. ино дӯстони азиз, марҳамат бинед, ино либосошон 170 сомон, 3 метраш. ин сифати нақстаракша нисбат ба дигароша. ана ин намудаш боша 160 сомон. коричневи дора, бинед, бордовый дора, бежевый дора, рангош ҳархелаяй. иям ҳам хелай встреча комбахти ваи резинкагӣ. азиз дарунда бисёрай, аз дарунам аш шумода нишон метим. ана иҷа тамошобинони азиз, иноям 170 сомонаянд. ами ваиш либосаш 170 сомонаяй. ина касоеда ки дар кор астай, чунин намуд ки дар кор буд. ами нархҳоро фаҳмидани амино марҳамат тамошо кунед ва бохабар бошед аз нарху наво. ино дар таги нависо дуюм риада тарафи корвонситида фурӯхта мешавад. ин намуд комбахто дуюм риад охирон бастаҳош, контейнерҳои охиронаш. марҳамат тамошо кунед. ин тарафам бинед чӣ хеваёш бисёр ҳастанд. инош боша 160 сомонӣ либосаш. иноям анам хел комбахтҳои резинкаянд. ана инош боша ламираж баринан 150 сомон. ана бежевишу, ана розовиш 150 сомонӣ инош. як либос шада назар дорам дӯстони азиз. тамошо